салом тамошобинони иззатманд. ин лаҳза шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии милитсия ҳоми ҷомеа вобаста ба ошкор гардидани ҷиноятҳои одамкушӣ, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор, дуздӣ ва дигар ҳуқуқвайронкунӣ барои худ маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо Омина Табарова. санаи 25 январи соли равон дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Сино ҷасади як нафар зан дар манзили истиқоматиаш бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардида буд. бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти махсусан вазнин марди 45 сола сокини ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон дастгир гардид. рафти тафтишот маълум намуд ки ҷиноят дар ҳолати мастӣ рух дода, гумонбар бо роҳи латокӯб ва буғӣ кардан марҳумро ба ҳалокат расонидааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. санаи 25 январи соли ҷорӣ тахминан соатҳои 12:30 ҷисми беҷону оғӯшта дар хуни шаҳрванд Шуматкова Лариса соли таваллудаш 1974 дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Сино бо аломатҳои марги маҷбурӣ дарёфт гардид. ҷароҳатҳои гуногун ва хуни аз ҳад зиёд рафта аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ дарак медод. бо мақсади ошкору муайянсозии шахсияти гумонбар аз ҳисоби кормандони милитсияи пойтахт дар якҷоягӣ бо кормандони прокуратураи ноҳияи Сино гурӯҳи оперативии тафтишотӣ созмон дода шуда як қатор коркардҳои оперативӣ гузаронида шуд. дар натиҷа ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур Шаҳрванд Худоиев Ориф соли таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон дастгир гардид. зимни пешбурди корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки гумонбаршуда қаблан ду маротиба бо ҷурмҳои гуногун аз ҷумла одамкушӣ суд шуда ин навбат низ даст ба ҷинояти қасдона задааст. номбурда санаи 23 январи соли ҷорӣ баъд аз шиносоӣ бо Шуматкова Лариса ба манзили истиқоматиӯ омада ҳамроҳ ба нӯшидани машруботи спиртӣ ва айшу ишрат машғул шуданд. дар заминаи истеъмоли аз меъёр зиёди машрубот байни номбурдагон муноқиша ба миён омада дар натиҷа гумонбаршаванда Худоиев Ориф нахуст ҷабрдидаро буғӣ ва пасон тавассути зарбаҳои пайдарпай ба узвҳои ҳаётан муҳим ба ҳалокат расонидааст. از مکش از گروهش قپیده در تنه دیوار میزی کرسی خوابگاه سه چهار مراتبه زدم او یا سه چهار شتا و لطخوبش کردم. айни замон вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе нисбати гумонбаршаванда тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. коркардҳои оперативии муваффақонаи кормандони вазорати корҳои дохилӣ ҳаракатҳои ҷиноятии гурӯҳи сенафараиро бепарда сохт ки дар фурӯши воситаҳои нашъадор маводе ки метавонад садҳо нафарро ба мубталои нашамандӣ гирифтор намояд. ин иттифоқи сегона сокинони пойтахти кишвар буда мехостанд миқдори махсусан калони воситаҳои гуногуни ин бори заҳрогинро ба муомилот бароранд. ҳамкоронамон тафсилоти бештар доранд. аз рӯи маълумотҳои оперативӣ ягона манбаи даромади гурӯҳҳои ҷиноятпеша ин парвариш ва паҳну фурӯши воситаҳои нашъадор аст. кишвари мо чун узви фаъоли ҷомеаи ҷаҳон дар мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир фаъолияти назаррас дорад. гурӯҳҳои муташаккили нашъаҷалоб тариқи роҳҳои пинҳонӣ ба ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон воситаҳои гуногуни нашъадорро ворид карда барои ба фурӯш баровардани он аҳолии осоишта ва ҷавонони солимро ба доми худ меафкананд. кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар нақлиёт буда дар якҷоягӣ бо кормандони ин ниҳод дар хати истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Душанбе интиқоли воситаҳои нашъадорро дар ҳаҷми махсусан калон ошкор намуда наздики 12 килограмм воситаҳои гуногуни нашъадорро аз муомилот боз доштанд. ҳангоми доир намудани амалиёти махсус як гурӯҳ аз сокинони шаҳри Душанбе барои интиқолу ба муомилот баровардани ин маводи заҳрогин боздошт гардиданд. инҳо Абдурашид Юнусов соли таваллудаш 1971 пеш барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва барои интиқоли ғайриқонунӣ воситаи нашъадор дар Федератсияи Россия адои ҷазо намудааст. Иқбол Камолов ва Пулот Сафаров солҳои таваллудашон 1996 мебошанд. ин нафарони нашъаҷалоб воситаҳои гуногуни нашъадорро аз ҷумла ҳашиш, метамфетамин, 70 адад ҳабҳои психотропӣ ва афюнро мехостанд дар шаҳри Душанбе ба муомилот бароварда аз ин ҳисоб фоида ба даст оранд.
дар умум аз гумонбаршудагон 11 килограмму 642 грамм воситаҳои нашадор дарёфту мусодира гардид. коркарди дурусти ахбороти оперативӣ ба кормандони раёсати мазкур имкон дод ки ба ҳаракатҳои нашаҷалобон нуқта гузоранд. гумонбарон дастгир ва аз рӯи ин ҳодиса бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пешбурди тафтишот қарор дорад. ба кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом муяссар гардид ки ҳадафи нопоки нашаҷалобонро барбод диҳанд. зимни як амалиёти бобарор 2 нафар аз сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро барои ба муомилот баровардани мухаддароти афён ва ҳашиш боздошт намуданд. Акбар Шарифӣ аз боздошти нашаҷалобон гузориш омода кардааст. муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор ҷинояти қасдонаест ки оқибати он зарба ба саломатии инсон ва марг мебошад. мақомоти милитсияи вилояти Суғд ҳамчун субъекти муборизабаранда бар зидди ҷиноятҳои нашаҷалобӣ мунтазам чеҳраҳоеро шинохта мегардонад ки чунин ҷиноятҳо содир менамоянд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодом дар натиҷаи чорабиниҳои бобарори оперативӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров ва Конибодом нақшаи ҷинояти 2 нашаҷалоб Тоҳиров Мирмумин Аюбҷонович соли таваллудаш 1991 ва Солиев Муроҷон Собитович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро шикаста аз гумонбаршудаҳо 6 килою 731 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва 100 бутуну 18 грамм афён мусодира намуданд. ма бо ҳамроҳи рефиқам маҳсулоти пешкӣ карда авлиёти хатлон маводи мухаддиро оварда шаҳри Конибодом дастгир шудам. ҳайи оперативаш ҳамин ҳабс буд. гумонбаршуда Мирмумин Тоҳиров ҳарчанд қаблан соли 2020 барои содир намудани ҷинояти нашаҷалобӣ аз ҷониби суд нисбаташ ҷазо дар намуди 8 моҳ маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шуда дар ҳолати рецидиви ҷиноят қарор дорад, ҳамроҳи рафиқи худ Шаҳрванд Муроҷон Солиев ва ҳаммаслаки бурунмарзӣ аз ҷумҳурии Афғонистон ба нашаҷалобӣ навбатӣ иқдом карданд. ин иттифоқ шабакаи трансмиллияро созмон доданд ки ҳадафи аслияш интиқол ва паҳну фурӯши воситаи нашадор дар вилояти Суғд мебошад. тавре аз нишондоди гумонбаршудаҳо бармеояд ба хотири даромади пулӣ дидаву дониста ҷиноят содир намуданд. 19 январ соли 2022 ман худам бо мошини якам рафта аммо 8 баклашкаи мондагиша гирифта омадам. бо ҳамун овардам рефиқам инҷома додам. чӣ манфиат медидед шумо? манфиат ҳамин ки ҳама ин бороро бояд фурӯшад, мада 20,000 сомон пул диҳад. аз рӯи далели ошкоргарида бо дастрасии моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. тибқи фарзияи оперативӣ дастгиршудаҳо дар ин ҷода танҳо нестанд ва айни ҳол мақомоти милитсияи шаҳри Конибодом барои муайян намудани шохаҳои гурӯҳ чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотиро ба роҳ мондааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Турсунзода як гурӯҳи гумонбарони ҷинояти дуздиро боздошт намуданд ки дар 7 лаҳзаи ҷиноят даст доранд. зарар расонидаи дастгиршудагон ба сокинони шаҳри Турсунзода наздики 150,000 сомониро ташкил медиҳад. гузориши ҳамкорамон Эҳсон Абдуллозода дар ин хусус. бо доир намудани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода як гурӯҳ ҷавонон иборат аз 8 нафар ки дар содир намудани 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ гумонбар мебошанд дастгир гардиданд. инҳо Хуррамов Обидҷон, Раҷабов Соҳроб, Хонимқулов Соҳроб, Ҳасанов Умидҷон, Яқубов Уктам, Холмуродов Нозимҷон, Мардонов Маҳмадалӣ ва Абдураҳмонов Умидҷон сокинони шаҳри Турсунзода мебошанд. номбурдагон дар 7 лаҳзаи содир намудани ҷинояти дуздӣ ба соҳибмулкон наздики 150,000 сомонӣ зарар расонидаанд. аз ҷумла номбурдагон моҳи октябр соли 2021 ба нуқтаи букмекерии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Равшан Тиҷӣ воқеъ дар маҳаллаи 4-уми шаҳри Турсунзода бо мусоидати аъзои гурӯҳ Ҳасанов Умидҷон ки ба ҳайси муҳофиз дар ин нуқта фаъолият мекард ворид шуда бо шикастани сандуқи оҳанин аз он ҷо 117,600 сомониро тасарруф намуданд. бо ин кирдори худ дастгиршудагон ба соҳиби нуқтаи букмекерӣ Лоиқ Сафарзода зарари махсусан калон расонидаанд.
همزمان نامبردگان از انبار منزل استقامتی یک نفر ساکن شهر ترسونزاده محصولات ساختمانی و موادهای خوراکواری از قبیل روغن و برنج را تصرف نموده به صاحبخانه 20,000 سامانی ضرر رسانیدند. دیگر حالتهای جنایتی دزدی انجام داده گمانبران نیز در منزل‌های استقامتی و نقطه‌های سودا صادر شده است. دستگاه‌های الکتریکی، تلویزیون، تیلاواری و محصولات خوراکواری شهروندان را گمانبران برای پنهانی از آن خود نمودند. آین به حالتی جای داشته نسبت دستگیر شدگان در اساس ماده 244 کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده در پیشبرد تفتیشات قرار دارد. به این مانند از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر ترسونزاده باز 2 نفر جوان برای صادر نمودن جنایتی دزدی بازداشت گردیدند. گمانبران خواجه بهروز سال تولدش 2002 و نوروف شریف بیگ سال تولدش 1998 استقامت کنندگان جماعت دهاتی قراتاق شهر ترسونزاده شبانه از داخل автомашین تمغه پورتر که به گیویو مراد ساکن شهر مذکور تعلق دارد 2 عدد اکومولاتور را تصرف نموده به نام برده 1200 سامانی ضرر رسانیدند. کارمندان میلیسیا در شهر وحدت نیز یک گروه جوانان را برای دست داشتن در جنایت‌های دزدی بازداشت نمودند. گمانبرشدگان ساکنان شهرهای دوشنبه و وحدت بوده مبلغ، دستگاه‌های کامپیوتری، چاروا و دیگر اشیاءهای روزگارداری ساکنان شهر وحدت را هدف دزدی قرار گرفتند. گزارش در این باره آماده گردیده است. صادر شدن جنایت‌های پی در هم دزدی مال و اشیا و دستگاه‌های کامپیوتری در حدود شهر وحدت از کارمندان میلیسیا این شهر مهارت و تجربه و مسئولیت بلند را طلب می‌کرد. نه یک نفر بلکه چندین نفر از دزدیده شدن مبلغ‌های پولی، مغازه، چارواهایشان و دیگر اشیاءهای روزگارداری با میلیسیا شکایت می‌کردند. در پی دایر کردن کارکردهای اپراتیوی جستجوی با کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر مذکور امکان دست داد که با فعالیت جنایتی یک گروه جنایت پیشگان نقطه گذارند. هنگام معاین و دستگیر کردن این گروه جنایت پیشه معلوم گردید که آنها ساکنان شهرهای دوشنبه و وحدت بوده جنایت‌های صادر کردهشان را هر کدام چنین شهر دادند. در دهه الو بانوی فیلو در آمده تلویزیون پول گرفتگی. چند کم مبلغ گرفته؟ 4,000 سوم. دیم حالا با همراهی شویی رمضان فیروز در آمده اشیاء روزگار گرفتگی. یکی از این نفران گمانبر فردوس خدایار سال تولدش 1995 می باشد که در منزل استقامتی اپاش واقع در دهه چویانگران شهر وحدت به حیث اوستای تعمیرگر فعالیت میکرد. از نبودن صاحبخانه استفاده برده از حجره خوابی آنها 100,000 روبل روسی، 10,000 سامانی و یک عدد تلفن موبیلی را تصرف کرده جای حادثه را ترک کرده است. 17 نوریه که سال 2022 من در خانه اپای خودم کار میکردم بود استوگی. بعد فهمیدم که در درون شفانری و یا با مبلغ 25,000 سومی موندگی. وقتی که در آن خونه کسی نبود من از آنجا 25,000 سومی را مال چیزلت نسبی روزی گرفته از آن خونه غیب شدم. بعدا چه شما کارمندان میلیسیا دستگیر کردن؟ وقتی که ما در پایتخت بودیم شهر دوشنبه از آن رو اومدم رو دستگیر کردیم. اما مبلغ را کجا کردی؟ در چی صرف کردی؟ اما دوشنبه در جای مرکز دلخوشکنی رفتم رو صرف کردم. علاوه بر این سامان دولت و مولان رجبوف ساکنان ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه هنگامی در کوچه 20 سالگی استقلالیت شهر وحدت قرار داشتنشان غیر قانونی وارد نقطه بازی‌های کامپیوتری شهروند گلوف سهراب گردیده از آنجا دستگاه‌های کامپیوتری را تصرف کردند که ضرر رسانده شده به صاحب ملک 52,000 سامانی را تشکیل می‌دهد. دوستم با سانی بعد در آمده 4 سانی 5 رو دزده. تقریبا چند کمشه دو سالی و مبلغش؟ 52,000 سامانی. رفتی تفتیشات ضرر رسانده این نفران بازداشت کرده را به جبردیدگان بیش از 150,000 سامانی ربط می‌دهد.
албатта бемасъулиятию бепарвоии чунин падару модарон аст ки фарзандони онҳо ба ҳар гуна амалҳои номатлуб ҷиноятпешагӣ даст зада ҳатто шабонгаҳ дар хона набудани онҳо касеро ба ташвиш навовардааст ки зарари он имрӯз ба ҷомеа расид. вобаста ба ин ҳолатҳо нисбати ҳар нафари гумонбар тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парванда бозгардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди ворид гардани муроҷиати ҷалбдидагони ҷиноятҳои дуздӣ ба мақомоти милитсия дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, ёвон, дӯстӣ